пешакӣ ҳукм набароред, ҳеҷ вақт саросема нашавед, чун ин ба пушаймонӣ меорад. пушаймон оқибат надорад суд. марде аз хона берун шуд, ба ҳамсараш ба занаш гуфт ки пас аз 2 рӯз бармегардам. аммо кораш тез анҷом ёфт, зуд баргашт. шаб буд, бисёр хаста буд. рост утоқи хобаш рафт, то ки дароз кашад хоб кунад. ногаҳ дид дар дивани хона мард хоб аст, зан, марду зан боло курпа. дарҳол аз ақл берун шуду баромад ба берун, дид белро гирифту даромад. бо бел зад то хаста шудан зад, ҳардуро заду. баъд ба берун баромад, нигоҳ кард ки тирезаи ошхона меҳмонхона ҷило ҳаст, телевизор мондааст. ҳайрон мешавад, оҳиста меравад, мебинад ки ҳамсараш давон ӯро оғӯш мегирад, мегӯяд ки хуш омадед мардак, омадед. медонед, имрӯз падару модаратон омаданд, бисёр хаста буданд. ман онҳоро ба утоқи худамон даровардам, то ки хоб кунанд, хастагиашон дур шавад. хуб шуд омадед, ман ҳоло хӯрок тайёр мекунам, пас зуд рафта бедоршон кунам. то суроғатро наёбам, ман шабонгоҳон нахобам. زنده ای تو